телефони арзоне ки дар дохили комплектатсияш ҳама чиз дорад ва аз ҷиҳати батарея ягон танқисӣ намекашед. 108 мегапиксел камера ва фронтальная камера 16 мегапиксел мешавад. Батарейкаи телефон 5500 мАч мешавад ки аз ҷиҳати батарея ягон танқисӣ намекашед. Процессори телефон Mediatek Helio G90 Ultra мешавад ки материали стеклои булош Corning Gorilla Glass 5 мешавад. Экран 620 Гц AMOLED кор мекунад. Телефон отпечатки палец аз болои экран. Дар дохили комплектатсияи телефон защитная плёнка, чихол, кабел ва блоки 33 ватта бистрая зарядка мешавад. Redmi Note 14 се намуд цвет мешавад: свети сиёҳ, кабуд ва свети сабз. Кадомида ки ҳамхе телефону маъқул шуда бошад, нархи телефон 6128 тагаш 12990 рубл. Агар ай дигар памятош бохабар шидан хоҳӣ, телеграм-канали Realfon Москва гузар дар иҷа боша тамом памятош қати ҳама ценикош ҳастай. Метавонӣ ки вибр кунӣ ва дар рақамҳои болои экрандагӣ муроҷиат кунӣ.